Дар ноҳияи шимолу шарқии Гомати Ҳиндустон гусолаи дусара ба дунё омад. Хабаргузории Рейтерз навиштааст, ин ҳодисаи нодир, ки дар илми муосир полисефалия ном дорад, 15 январ дар хоҷагии як кишоварз ба вуқӯъ пайваст. Гусолаи мода ҷоғи пайваст, ду ҷуфт чашм, ду даҳон ва ду гӯш дорад. Доктор Притам Саркор, намояндаи раёсати ҳифзи олами вуҳуши минтақа, мегӯяд, зоҳиран ҷонваре дар чунин ҳол ба зудӣ вафот хоҳад кард. Ин ҳодисаи фавқулода нодир аст. Эҳтимоли наҷот ёфтани ҷонвар хеле кам аст. Ҳамагӣ 38% ҳайвонҳое, ки дар чунин ҳол ба дунё меоянд, зинда хоҳанд монд. Иёлати Трипура бо ҳадафи афзоиши тавлиди истеҳсоли шир талош дорад, ки таваллуди гусолаҳои модарро ташвиқ намояд. Моҳи апрели соли 2021 дар деҳаи Лазетси Македонияи Шимолӣ ҳамин гуна гусолаи дусара ба дунё омада буд.